дуруд бар шумо бародарони азиз. Бисёриётон мепурсиданд ки Исмоил дар Тоҷикистон чӣ кор кардест? Иними дарахтҳои ороишию сояафкане ки дар ҳамин ҷо мебинен, ин гулҳои зебое ки дар ин ҷо мебинен, ҳамаи аминҳоро аз давлати Эрон ва давлати Туркия дохили Тоҷикистони азизи худмон кардагем ва дар тиҷорати анами дарахт машғул ҳастам. Айни замон кадом нафароятонда ки чунин гулҳои зебо, дарахтҳои сояафкану ороишӣ лозим бошад, дар рақамҳои ватсапи дар рӯи экран да занг занед, муроҷиат кунед. Ватсапи хидмаи бародарои азиз. Ва кадом нафароятон ки мехоҳед омада аз пеш ҳамин дарахтҳоро бинену мисол баъд харидорӣ кунен. Точкаи мо дар инами пеши бозори Саховат мағозаи Ганҷинаро донен. Агар ҳамун рӯпарӯи мағозаи Ганҷина як истгоҳай, ҳамун пушти истгоҳда якум точкаи моай. Хубтараш бародаро дар ватсап занг занем, бо пурра маълумота барои шумо мефиристем. Умедворам бародаро бетараф намешен, видеои моро ҳатман дастгирӣ мекунен. Аллоҳ ёру мададгор барори кор ба ҳамаатон хоҳон ҳастам. گر ملکی تو شام گر یمن خواهد بود، از سرحدی چین تا ختم خواهد بود. روزی که از این سرا کنی از می سفر، همراهی تو هرگز کفن خواهد بود. سرمایه عمر آدمی یک نفس است، کان یک نفس از برای یک هم نفس است. سرمایه عمر آدمی یک نفس است، کان یک نفس از برای یک هم نفس است.